Ака Искандар, ина салому алайкум. Ина дарахтои мура дидӣ дар Ховалинг. Ина дарахтои супер интенсивиян, чойлоб кардагиян, ина бо дурношунда ангур кардагием. Ина севои супер интенсивиян як 4 сола ҳастанда. алҳамдулиллаҳ ки хушрӯ гирифтан ина бо дурношда ангурои боғи Алимардонов овардагием. ай боғи бобои ҳоҷи Неъмат, ҳоҷи Камол ҳам дорем. нева ангурои боғи Алимардонован. неваш ангурои сиёҳ ангуран. ҳами ҳисор я бародар худо баракаш таки роҳӣ кардад. ина хушрӯ гирифтааст. иншоалло оянда роҳ хуб мешавад, бо хушрӯтар мешавад. ина ангуракумон. ҳами дуруни севда аралаш кардагием. ин Ака Искандар тавсияҳои худам камкам мекунем, ҳаминҷа мешӯем, ғизо метем, дорои гуфтагӣ диққат мекунем. ина иншоалло ки хушрӯ шудан. ин Ака Искандар дидӣ ина севам алҳамдулиллаҳ ки хушрӯ гирифтан. иш кабутиҳои калон мешавад, ховалинда бо сев дертар мешавад. хай ина анорам дорем да ҳамон дурун. имсол нагирифтан ояндаҳо мумкин ки бигиранд. ина севои супер интенсивӣ ина дар ноҳияи Ховалинг мегӯянд ки намешавад, ҳам хушрӯе мешавад ки ина ангурои боғи Алимардонов я бародар роҳӣ кардагӣ буд. ина шунудем хушрӯ шудан. ина ангуро иншоалло ки пухтанда қариб омада. ина севомона дидӣ Ака Искандар. ҳамон ғизои худат мегуфтӣ ҳам воқеан шуштагӣ будем. иншоалло ки хушрӯ шуд. ина баргош Ака Искандар баргои сева дидӣ. ҳамон гуфтагиҳои худат қатъи шуштагием. ина барго бовар ки аҷоибот шудагиан, хушрӯ шудагиан. ина Ака Искандар сево хушрӯ гирифтан. ина ҳам тавсияҳои худат медодӣ, мешуштем, ҳамон ғизои гуфтагии худат қатъи мешуштем. ина ягон ному ҷондор кирму ягон ҳашарот надоранд. тоза ина баргора ин Ака Искандар бин. ҳам тавсияҳои дуоягӣ худта ина ягон кирму пир надоранд. бовар ки баргора мебинем яги пластмассиян. ина севора кам кардесем ки нашкананд. яки 4 сола севоан бо камшон кардесем ки нашкананда. бисёри бад гирифтагиян, хеле камшон кардем. камшон ки мекунем баъд хеле калон хушрӯ мешаванд. инҷа камшон кардем. иншоалло бо камшон мекунем.